ҷанҷоли ду духтари 15-сола бо як ронандаи таксӣ дар шаҳри Душанбе. Наворо пулиси пойтахт дар охири моҳи марти имсол нашру паҳн кард. дар он иддао шудааст, ки ин ноболиғон маводи мухаддири навъи метамфетамин ё кристалл истеъмол кардаанд. мақомот қариб ҳар ҳафта дар бораи боздошти ин ё он ҷавону ноболиғ барои истифода аз маводи мухаддиру маводи психотерапия чун лирика гузориш медиҳанд. ҷомеашинос Мавҷуда Комилзода ҳам мегӯяд, синни онҳое, ки дар Тоҷикистон вобастаи лирика ва кристалл шудаанд ё онро хариду фурӯш мекунанд, ҷавонтар мегардад. аз рӯи иттилоотҳое ки ба мо вазороти корҳои дохилӣ медиҳанд, синни соли ҷавонон зиёдтар шудааст. ҷавонону ноболиғон чӣ гуна ба маводи нашъадору мадҳушкунанда дастрасӣ пайдо мекунанд? талоши мо барои гирифтани шарҳи мақомот то ин дам натиҷа надод. ҷомеашинос Мавҷуда Комилзода бар асоси як таҳқиқи анҷомдодааш гуфт, паёмрасонҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ ба сарчашмаи асосии дарёфт ва фурӯшу паҳни маводи нашъадор табдил гаштаанд. паҳн кардани маводҳои худи матҳушкунанда аллакай тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ва олами рақамӣ низ ба назар мерасад. дар баъзе маврид ангушти ишора ба сӯи дорухонаҳо низ дароз мешавад. барои мисол, пулиси Душанбе моҳи марти имсол бо пахши як гузориш аз боздошти касоне хабар дод, ки бархе бидуни дорухат ба ҷавонон лирика мефурӯхтаанд. дар раёсати умури дохилии Душанбе барои шарҳи мавзӯъ номаи расмӣ талаб намуданд. дар Тоҷикистон доруҳоеро, ки дар таркибашон маводи матҳушкунанда доранд, ба тавсияи пизишкон дастрас кардан мумкин аст. корманди як дорухона бе зикри номаш ба Радиои Озодӣ гуфт, дар чанд моҳи ахир чунин талабот аз сӯи мақомот сахттар шудааст. пизишк Бахтиёр Солибоев хатари истеъмоли маводи нашъадор ё доруҳои мадҳушкунандаро чунин шарҳ дод. нафаре ки ин доруҳоро истеъмол мекунад, аз кардаҳои худ, аз гуфторҳои худ метавонад бехабар бошад, яъне ки ба роҳҳои нодуруст равад. вақте ки ин доруро истеъмол кард, фикр кардани он инсон дигаргун мешавад. аз ҳамин сабаб ба ҳар роҳ рафтанашон мумкин аст. ҷавонони мубталои нашъамандӣ дар соли 2025 дар муқоиса ба як соли пеш қариб 11% афзуда, баръакс байни бузургсолон 3.5% кам шудааст. дар се моҳи аввали соли 2026 2852 нафар, яъне ба қайди профилактика гирифта шудааст. вале ба назари ҷомеашинос Мавҷуда Комилзода шумораи воқеӣ метавонад бештар аз омори расмӣ бошад, зеро на ҳама гирифторони маводи нашъадор ошкору номнавис мешаванд. мақомот сабаби даст ба маводи нашъадор задани ҷавононро бештар ба бепарвоии падару модарон ва ноогоҳии ҷавонон аз паёмадҳои ногувори он раб медиҳанд. сокинон дар бораи сабабу омилҳои рӯ овардани ҷавонон ба истеъмоли маводи нашъадор назари яксон надоранд. бекори ошоми волидайн ки назорат кама ба ҳамон хотир шояд мебошад. аз ҳолати беаҳамиятиву бекорӣ онҳо мешавад. дар Тоҷикистон беш аз 4000 мубталои нашъамандиро сабт карданд. дар миёни онҳо истифодабарандагони маводи синтетикӣ ва психотерапӣ ба мисли кристалл ва лирика бештар шуда, баъзе ноболиғонро низ фаро гирифтааст. чанд ҳамсуҳбати мо гуфтанд, ин ҳолат барои Тоҷикистон ташвишовар аст, вале маълум нест мақомот ба ҷуз боздошту ҳабс барои пешгирӣ аз он чӣ барномаву нақшае доранд.